ош пухта метавонам, боз шӯрбо, ҳам гӯшбирон, хӯрокҳои миллиро бисёр мепазам. афзалшоҳи 21 сола дар чойхонаи роҳат дар маркази душанбе ошпазӣ мекунад. чорворо худаш мекушад ва аз гӯшташ барои муштариёни ин чойхона хӯрок мепазад. ӯ давоми 3 сол аст ки ин корро мекунад. барои ҳар як ҷавонмард 40 ҳунар кам аст ва ман инро барои худ ҳунар донистам ва ин касбро интихоб намудам. ва то ҳол ман ош пухта метавонам ва кӯшиш менамоям ки боз хубтару бештар пазам ошро. шумораи ками муштариёни чойхонаи роҳат медонанд ки барои онҳо чемпион хӯрок мепазад. афзалшоҳ холов қаҳрамони чанд каратаи мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ва осиёӣ оид ба пауэрлифтинг ё худ вазнбардорӣ мебошад. дар 4 сол аллакай дар мусобиқоти сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ миёни ҷавонон ва калонсолон шумораи зиёди медалҳои тиллоро ба даст овардааст. ӯ аз камтарин варзишгароне ҳаст ки дар ин бахш тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. номи май ки дар шаҳри алмато ҷумҳурии қазоқистон ва чемпионати азия челленҷе баргузор гардид, дар он ҷо 2 нафари мо иштирок кардем. ман ва холов афзалшоҳ 2 нафар рафтем, сазовори 6 медал гаштем. федератсияи пауэрлифтинг, бодибилдинг ва фитнес дар тоҷикистон соли 2005 таъсис ёфтааст. ҷавонони зиёд ба ин намуди варзиш барои зебогардонидани бадани худ майл мекунанд, аммо ҳадафи афзалшоҳ тамоман дигар аст. маҳорати афзалҷон бисёрам баланд аст, ӯ меҳнатдӯст аст ки варзиши мо аз пуртоқатӣ, аз меҳнатдӯстӣ, аз қуввати рӯҳӣ ки аз ҳамин 3-4 намуди ҳамин қувваҳо иборат аст. натиҷаи заҳмат ва талоши 4-солаи афзалшоҳро дар ин ҷо дидан мумкин аст. медалу ифтихорнома ва дигар дастовардҳои ӯ дар бахши варзиш як кунҷи хонаашонро ором медиҳанд. ин медалҳоро ман аз ҳамин дохили кишвар гирифтам, ба даст овардам. яъне ман ана ин дар ин ҷо мебинед, ман инро моҳи октябри соли 2015 дар федератсияи Русия ва дар он ҷо ман 24 рақиб доштам ва ҳамаи онҳо аз ҳар давлати дунё буданд ва ман ҳамаи онҳоро мағлуб намуда сазовори ин ҷой гаштам. устози байналмилалӣ гашта будам. дар он ҷо ин дастовардҳоро ман ба Тоҷикистон овардам. волидони афзалшоҳ дар аввал ба роҳи интихоб кардаи фарзандашон розӣ набуданд. мехостанд ӯ гӯштингир шавад. ҳатто ӯро ба толори дзюдо бурданд. баъди ба даст овардани аввалин дастоварди афзалшоҳ дар мусобиқоти ҷумҳуриявӣ пауэрлифтинг назарашон дигар шуд. имрӯз ҳама аъзои оила ӯро дастгирӣ мекунанд. обрӯи моро бардоштаги обрӯи тоҷикистони моя вақти парчамбардори давлати мо шуда мо ин писармонда бисёртар бо вай кардем, тарафдора шудем ки ҳамин дар кор ҳамин чизи спорта бо давом додан гираю. баъди рӯзи корӣ ва тамрини сангин бозӣ бо фарзандаш хастагиро тамоман аз афзалшоҳ дур мекунад. медонад ки фардо ӯро боз деги ош ва олоти вазнини варзишӣ интизор аст.